идома. дар баста шуду 6 нафари таноманд ҳамон тавр ки гургҳои гурусна ба сари бачаи оҳу хам мешаванд, маро дар ҳалқа гирифтанд. даҳонашон аз хушҳолӣ то ба ногӯш гиз мешуд, чашмонаш барқ мезаданд ва дандонҳояшон аз шавқ садо мебароварданд. фаҳмидам ки чаро маро ба ин ҷо оварданд ва ҳатто зеҳни меғолудам низ дарк мекард ки инҳо бо ман чӣ хоҳанд кард. ман тавони муқовимат бо ин хирсҳоро надоштам ва аз тарс ба девор ҷафт шуда, бо вуҷуди дарди дандонҳо зонувонамро маҳкам бағал кардам. онҳо оҳиста ба ман наздик мешуданд, мисли даррандае буданд ки қабл аз даридан то маро бозӣ медоронанд. дар фосилаи ним метр аз ман боз истоданд. ман аз мобайни пойҳое ки ба андозаи арзи шонаҳои соҳибаш боз буд пеш хазидам. масофа то дари оҳанин 1 метр буд. ғел задаму дару дудаста куфтам ва бо тамоми овоз памагите фарёд задам. талошҳои ман онҳоро механдонд. давно не трахали черножопова особенно с узкой дыркой. Нет вспомнил того жирного кабана. Киргиз был, по-моему, который сдох от кайфа. Все кричал: «Убейте меня, убейте меня». гуфт яке аз ин ғулҳо ки мӯйҳои зарди кӯтоҳаш мисли сих рост буданд ва пешонии тангаш аз арақ медурахшид. медонистам ки зӯрам ба ин ғулҳо намерасад. гирья кардам бидуни ашк. ашкҳоям аз тарс гум шуданд. худам низ дар марзи девонагӣ будам. сволочи, ублюдки, нелюди, пуст бог покарает вас. онҳо баланд механдиданд ва ангезаашон барои пора кардани ман бештар мешуд. будьте ви проклятӣ. ин охирин ҳарфе буд ки аз забони ман берун омад. онҳо маро як як таҷовуз карданд. хун аз мақъадам ҷорӣ буд ва тамоми суратам аз нутфа ва шошаи он хукҳо касиф мешуд. дигар зеҳне надоштам. гоҳ боҳушу гоҳ беҳуш ба атроф нигоҳ мекардам, аммо сарфам намерафтам ки дар куҷоям ва чаро тамоми баданам месӯзад. мани беҳушу беёдро нозирон кашкашон ба ҳуҷраи аввалӣ оварда дар назди ташноб партофтанд ва ба сарам оби сарозер карданд. чашмони варамидам боз намешуд, аммо онҳо аз ҷунбиши танам мутмаин шуданд ки ман ҳанӯз зиндаам. «Принимайте петуха, если не бризгуйте», гуфт яке аз нозирон бо ханда. бошандагони ҳуҷра болои сарам ҷамъ шуданд, аммо на аз рӯи тараҳум. онҳо як як бароям туф мекарданд. «Отойдите от него», овози хирии марди доғистонӣ ин гор аз дохили кӯза садо медод. каргазҳо ғурғуркунон ақиб рафтанд. дигар касе ба ман наздик нашуд. онҳое ҳам ки ташноб мерафтанд талош мекарданд пояшон ба тани ман нарасад. ман барои ин касифҳо касифтарин будам. рӯи замини бағали ташноб дароз кашидам. бадани ранҷурам аз дард менолид ва рухи озордидаам беашк гирья мекард. дарунам пур аз нолиш буд, вале метарсидам садо барорам. саранҷом чароғ хомӯш шуд ва ҳама сар ба болинҳои сангин гузоштанд. танҳо марди доғистонӣ бедор буд. намедонам аввали шаб буд ё нимаи шаб ки ӯ бо баҳонаи дастшӯӣ обро боз кард ва бо садое ки ҳатто мане ба девори ташном наздик онро ба сахтӣ мешунидам ба гап даромад. наздиктар гаҷидам то бишнавам чӣ мегӯяд. ба ман нигоҳ намекард, гӯё бо об ҳарф мезад. «Плохи твои дела, парень. Тебя опустили, осквернили, опетушили. Ты теперь входишь в касту обиженных. Низшая каста, каста падших, порченных и на воле, и в тюрьме. Не знаю, понимаешь ли, о чем я говорю. Беспредельщики осквернили не только твое тело, но и мужское достоинство. С таким клеймом тебе здесь в живых не оставят, будут насиловать, пока не умрешь. Таковы жестокие законы тюрьмы. Выйдешь на волю, там еще хуже. Ты уже не тот, кем был раньше. Ты опущенный, падший. Никто руки не подаст. Для опущенных смерть – это благой исход». вақте аз канорам рад мешуд, чизеро амдан ба бағалам раҳо кард.
наштари кӯчаке буд, мисли корди ҷарроҳӣ, ки дасташро бо навори часп бузургтар карда буданд, то аз даст нағеҷад. «Незабуд», сказал ла илляҳа иллаллаҳ, гуфт ӯ бо овози нимшунаво ва ингор ба ман коре надошт, ки бепарвоёна ба тахти хобаш хазид. паёмашро гирифтам. гуфт, ки ман интихоби дигар надорам. ҳиммати сарнавишт бо ҳамон рӯзгори хуше, ки бо модарам доштам ва рӯзҳои ширене, ки дар канори якаи Неъмат ва Вера Васильевна сипарӣ кардам, тамом шуд. акнун барои ман чорае ҷуз марг намонда буд. зиндагиро бо талхиву шириниҳояш таҷруба карда будам, аммо маргро намешинохтам. намехостам бимирам, аз мурдан метарсидам. андешаи марг мӯйро дар тани афкорам рост мекард. намехостам домони зиндагиро раҳо кунам. ман шадидтарин муборизаи дарунии байни маргу зиндагиро таҷруба кардам. охир ҳанӯз бача будам, фалсафаи маргу зиндагиро намедонистам. аммо бо ҳамон ақли норасидаам дарк мекардам, ки бо ин ҷисму рӯҳи ҷариҳадор ва ғурури ҷариҳадор агар домони зиндагиро бигирам, мурдани тадриҷиро имтиҳон хоҳам кард. ҳар рӯз хоҳам мурд ва худро нафрин хоҳам кард, ки чаро чоқӯи марди доғистониро канор гузоштам. боре аз Мисбоҳиддин пурсидам, ки худованд кадом гуноҳи бандагонашро намебахшад. гуфт худкуширо, ва ҳоло худкушӣ ягона гузинаест, ки маро аз ин ранҷу азоб ва беномусӣ раҳо мекунад. тавони нишастан надоштам. ба девори ташноб такя задаму остини пероҳани аз хуну нутфа шахшудаамро бардоштам. хукҳои ваҳшӣ ҳама дар хоб буданд, магар он марди доғистонӣ, ки аз паҳлӯ ба паҳлӯи дигар мегашт ва сурфаи марбуту хишхиши шушҳои аз сигор ва рамидааш гӯшамро озор медоданд. медонистам, ки бедор аст ва ин маро хиҷил мекард. барои худкушӣ ба ҳарими хусусӣ ниёз доштам. мехостам мурданамро касе набинад. шабеҳи моддагове будам, ки аз зоимон дар ҳузури мардум хиҷолат мекашад ва бачааш дар шикамаш банд мемонад. «Ло илоҳа иллаллоҳ», гуфтам ва наштар бараги дасти рост задам, аммо натавонистам. корд аз дастам афтид. садои афтидани корд марди доғистониро нороҳат кард. ман дар такяи ташноб нишаста будам ва тахти хоби ӯ дар шуои нурафканҳои бузурги маҳбас аз ҷои нишастам намоён буд. рӯ ба сақф мехобид ва худ ба худ ҳарф мезад. «Труси могут жить и в говне. Благодарные люди не терпят унижения и оставят эту никчемную жизнь без сожаления». шояд мунтазири ҳамин такон будам, ки хуни боқимонда дар баданам ба ҷӯш омад ва тасвиреро, ки ӯ чанд соат қабл аз сарнавишти минбаъдам наққошӣ кард, мисли навори филми ошно аз пеши назарам гузашт. ман дар ин чанд соат борҳо маргу зиндагиро дар ду палатаи тарозу гузоштам. хоҳиши зистан косаи зиндагиро вазнинтар мекард ва ҳарфҳои марди доғистонӣ паллаи маргро, тарсе, ки маро дар мушти оҳанинаш мефишурд, ногаҳон нопадид шуд ва ман бетардид кордро аз замин бардоштам. хун аз банди дастам фаввора зад. шумо медонистед, ки хуни инсон садо дорад. ман намедонистам. он шаб бори аввал садои хунро шунидам, ки мисли мор фашшос мезад ва аз тани ман берун мехазид ва фазои сарду заҳрогини ҳуҷраи маҳбасро аз бӯи оҳани зангзада пур кард. оромише вуҷудамро фаро гирифт, ки дербоз дар орзуяш будам. гӯшҳоям қуфл заданд. дигар на садои шушҳои аз дуди сигор ва рамидаи марди доғистониро мешунидам ва на херхери хукҳои ваҳширо. خوابی شیرین مرا از این غمکده به دوری ها می برد. مادرم را دیدم. در سرش شال بزرگی سبز داشت و در کدام صحرای پخته می چید. پخته‌زار بود اما سفیدی نداشت و مادرم غوزه های ناشکفته را از نهال های سبز به قدش برابر می برداشت. شلشیله شالش در غوزه ها می پیچیدند و سرش را اوریان می کردند و او با قهر شال را پیش می کشید و با خود عربده می کرد. در گذشته او را زود زود خواب می دیدم. در آن خواب ها او همیشه سرگردان بود، به دنبال پدرم می گشت، همانطور که در زندگی دائم به دنبالش بود. حرف نمی زد
аммо ман садояшро мешунидам, ки мегуфт: падаратро надидӣ? Ман ошиқи он хобҳо будам. ӯро медидаму дилтангиям рафъ мешуд. аммо баъд гӯё марзи хобҳои маро гум кард, ки дигар ба суроғам наомад ва ҳоло пас аз моҳҳо ӯро дубора дидам. «Оча!» фарёд кашидам. фарёди маро шуниду қоматашро рост карду бо асабоният даст афшонд. ҳарф намезад, аммо ман мешунидам, ки мегуфт: зуд ба хона баргард, шом шудааст, ғизо бихӯру аз пайи дарсҳоят шав. асабонӣ буду изтироб дошт ва ногаҳон дар байни пахтазор, ки ниҳолҳояш мисли дарахт бузург шуданд, ғайб зад. як моҳ дар кӯмо будам. дар ин як моҳ мурдаи шиносе намонд, ки ба ман сар назада бошад. то бобову бобокалон ва тамоми ақрабои гузаштаам, ки онҳоро дар умрам надида будам, ба истиқболам омаданд. халое монанди ҷаррӣ маро аз мурдаҳои қадимиву ҷадид ҷудо мекард. онҳо ҳар рӯз меомаданд, хушлибос буданд. меомаданду дар он сӯи ҷаррӣ, дар паси модарам, ки мисли имоми масҷид ду қадам аз дигарон пештар меистод, саф мекашиданд. падарамро ҳам дидам. танҳо омад, бо тараҳҳум ба ман нигоҳ мекард ва ашк мерехт. аҷаб, аз ин фосилаи дур ашкҳоро медидам. на онҳо маро бо худ мебурданд ва на ман хоҳиши рафтан доштам. пизишкҳо маро ба сахтӣ аз коми марг берун кашиданд. гуфтанд, ки зинда монданам мӯъҷиза будааст. 60% хунамро гум кардам ва рӯдаи ростам пора шуда буд. ман мисле ки ба лутфи яке аз маҳбусон зинда мондам. ӯ қаребии субҳ мехост дастшӯӣ биравад, вале дар ҳавзи хун лағжиду чароғро рӯшан кард ва мушт ба сар заду аз нозирон кӯмак хост. баъзе вақтҳо беҳтар аст барнагардӣ. рӯзе ки чашм кушодам, зеҳнам дар ғубори меғ фурӯ рафта буд ва намедонистам дар заминам ё дар осмон. садоҳои ба ҳам махлутро мешунидам, шабеҳи шаршараи лӯлаи обкаш ва ба ҳам бархӯрдани асбобҳои филизӣ, аммо наметавонистам онҳоро дуруст ташхис бидиҳам. чашмонам ба тирагии панҷараи як гармобай пур аз бухор буданд ва атрофро хира медиданд. дар он пардаи меғ нурафканеро медидам, ки чарх мезаду сутуни нурро ба шикамам фурӯ мекард. мутмаин будам, ки мурдааму дар барзах қарор дорам. чашмонамро пӯшидам, то модарамро дар лаби ҷаррӣ мунтазир накунам. «О, нет, нет, уходи, открой глаза!» як нафар болои сарам фарёд зад. садои аҷибе буд, мисли овозҳое, ки амдан тағйир медиҳанд, то шинохта нашаванд. калимаҳоро мисли одамони мубтало ба нақси гуфтор каш медод. суроби хирае дошт ва мисле ки дар малофаи сефед печида буд. танҳо садои кафшҳояшро мешунидам, ки ба шиддат аз ман дур мешуд. баъд гуфтугӯи ду нафар ба гӯшам расид. гӯшҳоям тадриҷан боз мешуданд ва ман акнун садоҳоро возеҳтар мешунидам. «Он только что открыл глаза. Может быть, показалось?» «Нет, не показалось. Он пришел в сознание. Я это четко видела. Не в первый же». оне ки шаку тардид дошт, ба самти ман хам шуду пилкҳоямро як боз кард. бӯи мулоими атраш ба машомам расид. шабеҳи бӯи атри падарам буд. «Принеси, пожалуйста, диагностический фонарик. Он у меня на рабочем столе». И действительно, зрачки реагируют на свет. Он, кажется, выходит из серой зоны, но еще дней 5-6 будет в бодрствующей коме. Живучий, однако. Нужно проверить, как кома повлияла на его нервную систему. «Доктор, если честно, я не думала, что он выкарабкается. Столько крови потерял». «Ну, как видите, у Бога другие планы по поводу него. Следите за динамикой и дайте мне знать, если есть изменения». чанд рӯзи дигар гузашт, то дарк кардам, ки дар бемористонам, аммо ёдам набуд, ки чӣ иттифоқе уфтодааст. нафаре, ки рӯзҳои аввал танҳо садои кафшҳояшро мешунидам, парастори бахши муроқибатҳои вежа буд. духтари ҳалиму меҳрубон ва бисёр хушандом. хеле ноз буд, мисли савсани боғи Вера Васильевна. зиёд ҳарф намезад, лабханди зебое дошт.
рӯзе ки пурра ба ҳош омадам, ӯ сурати лоғарамро бо пушти дасташ навозиш кард. «Ну, с возвращением! Что со мной? Почему я лежу без одежды?» Парастор соли авваламро нодида гирифт. «Без одежды, потому что это реанимационный отдел». «Что случилось? Почему моя грудная клетка в гипсе? Что за трубы у меня в животе?» «Ты не помнишь?» «Что я должен помнить?» «Почему ты попал в больницу?» «Нет, не помню». «Ничего страшного, постепенно вспомнишь. Это даже хорошо, что ничего не помнишь. Некоторые моменты жизни лучше забывать. Ты пока отдыхай. Сегодня будем есть куриный бульон. Твой друг принес». «Мой друг?» «Да, интеллигентная женщина в громадной шляпе. Ты ее не помнишь?» «Нет, не помню». «Ну, отдыхай. Тебе нужны силы и душевный покой, а память никуда не денется, вернется однажды». хотирам ногаҳон баргашт, ки эй кош барнамегашт. рӯзе баргашт, ки Степан бо Сарҳанг ба диданам омаданд. марди ношиносе онҳоро ҳамроҳӣ мекард. ӯ дар бар либоси низомӣ дошт. «У нас для тебя хорошая новость, Фархат. Машенька пришла в себя и указала на настоящего насильника, так что ты больше не в подозрении», гуфт Сарҳанг ва сари ношустаи маро, ки ҳанӯз ҳам хуни хушкида дошт, навозиш кард. «И, конечно, Вера Васильевна помогла. Она до пенсии работала начальником отдела кадров областного суда. Она подняла такой шум, что твоим обидчикам трудно будет избежать правосудия». тамоми муддате ки Сарҳанг суҳбат мекард, ман чашм аз он марди низомӣ барнамедоштам. ногаҳон такон хӯрдам ва ларзаи шадиде вуҷудамро фаро гирифт. лаҳзаҳои боздошт, зарбу шатм, зӯровариву таҷовуз ва чеҳраи марди доғистонӣ мисли раъду барқ аз пеши чашмам гузашт ва фиғонам ба осмон печид. «Я не хочу жить. Почему меня спасли? Я не хочу жить. Я не могу жить. Я опущенный. Я опозоренный». аз шиддати изтироб стуни қатрачаконро чапа кардам ва лӯлаи заҳкашро аз шикамам берун овардам. ёдам меояд, ки Сарҳанг маро ба бистар пахш кард ва бо садои баланд парасторро ба ёрӣ хонд. афсурдагии амиқ гирифтам. ангезае барои зистан надоштам. саҳнаи таҷовуз аз пеши чашмам дур намешуд ва ҳарфҳои марди доғистонӣ шабу рӯз мисли пажвок дар гӯшам садо медоданд. таъсири мусаккин рафт мешуду ман дубора мисли паланги захмӣ фиғон мекашидам ва ба дастгоҳҳои паҳлӯям осеб мерасондам. дар марзи ҷунун будам. ин буд, ки дасту поямро ба дастаи тахт бастанд ва дози мусаккинро афзоиш доданд. бояд ба Сарҳанг адои эҳтиром кунам, ки маро раҳо накард. бароям равоншинос овард ва дороҳои заруриро ҳозир кард. бечора зиндагии худро мадюни ман медонист ва саъй мекард қарзро пурра баргардонад. ҷароҳатҳои танам шифо ёфтанд, аммо захми амиқе, ки дар қалбу рӯҳам ба ҷо монд, ҳанӯз хунчаккон буд. андешаи худкушӣ маро раҳо намекард. шояд бо аҷал ху гирифтам, ки марг дар назарам мисли гузашта ваҳшатнок наменамуд. акай Муҳаммад ва чанду ошнои дигар, ки тоза аз ватан баргашта буданд, ба диданам омаданд. медонистам, ки бо нияти хайр меоянд, аммо аз мулоқот бо онҳо даст кашидам. ин андеша, ки онҳо низ ҳодисаро медонанд, маро девона мекард. роҳе барои халосӣ аз ин азоби рӯҳӣ ва ҷое барои рафтан надоштам. чӣ қадар дилам мехост мисли он наврасони гумшуда дар ҷангалҳои махуфи ин кишвар нопадид шавам ва дигар касе ради поямро наёбад. шунавандаҳои азиз, идомаро дар қисмати дигар хоҳед шунид.